Привет! Отправляйте деньги с Екатеринбурга в Таджикистан вместе с сервисом Фрисби и Душанбе Сити. Дадош, Хуҷанд ба кӯшта омдиму, лекин амин ҳамеқа хони хушрӯ меёфтигитон ба боварим набуд. Боварит набуд ме? Ина ҳолиам ман ёфтагим не. Ким ёфт? Апартке будааст это агентство недвижимости. Интернет ба дидам, сони телефон кардам ҳамоно ба. Рафтам, рафтам, фаҳмондам, як бачаҳои нағзи хел, ҳамаш ҷавоно будааст. Ман гуфтам, хе квартира дакорам, хе хе желаниёмо гуфтам, ремонтоша фаҳмондам, ҷоша фаҳмондам, ки шуд, гап нест, шумо равид, гуфт. Баъд як рӯз телефон кард. Хона тайёр, омда бинед, маъқул бошад, мегирем, гуфт. Омда дидам, мана маъқул, шиштим, чётко. Қоил, шустрый будасте? А, ганда шустрый. Ҷавон де всё равно. Тез меёвад, кори тез буд мекунад. Молодец. Гӯш кун, занак. Ҳамин квартираи мону ҳамин ҳамту ӯй кара бинам, баъд як ҳафта день рождения будааст. Ҳа, эстама хайр? Ҳа, мана квартираи навба кӯчидим. Якум бор инҷа ба день рождения қайд мекунем. Ҳама зе подарка кунам гуфта, ӯй кара наёфтам, гӯ. Бозораям чағ задам. Ҳама ман гуфтам, лучше худат гӯ, зе подарка кунам. Подарка? Ҳа, ҳамин гуфтаги чизта гиром метиҳам. Худам каме? Любой чизе гуфтагита гиром метиҳам. Гӯ. Набошад, гӯш кунед, дадош. Якта маба колечки бриллиантовый, якта цепочки ғалси тиллогин, якта ҳалқачи 1000 доллара, якта айфон последний модель, дута телевизори смарт, якташ маба, якташ бувамба. Сони якта чойнак, якта микроволновка, кофеварка, мультиварка, пылесос, Тефаль, ҳама чи, якта шкаф, не, дута шкаф, чорта бо телевизор, гилем, телевизор, свет, обой, люстра, ҳама чи, коса, чимча, ложка, ҳама чи, микроволновка, кофеварка, мультиварка, микроволновка, печка, мечка, ҳама шак, обой, якта гилем, гилем, дахел, ҳама чи сахар баба. Аслаш, гӯш кунед, дадош, ҳамаш қизиқӣ. Ҳамин меҳру муҳаббати шумо маба подарки ҷудоям калон. Хайрат, занак. Қизиқӣ будааст ҳама гапот. Набошад, апшти якта день рождения ҷудошта мебарафтим, а. Дуппа дурӯз оиламо вайрон мешуд. Хайрат. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.